ассалому алайкум дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу таҳсият ҳастем. духтаро имрӯза влога мо аз обед сар кардем. аллакай муда соат бигем 3 шидестай. чӣ хеле ки шумо мебинед, камтар гуфтам боди ҳаворо ҳам ба шумо нишон тиём. инҷа дар мо анамихе барф борид, беҳад ҳаво хунук бигем. аҳмадҷон бо ҳамроҳи дадашу эмомалиҷон магазин рафта буданд. камтар харид карда омадану иҷа боша духтаро ма камтар пюре мекунам, хостам бикунам тайёр кунам. иҷа картошкара анамихе андохтам, мепаза медуша мепазаву иҷа камтар гулкарам доштам. духтаро чӣ кардам, аллакай ма ҷӯшонда гирифтам, барои чӣ ки ӯ рӯз бисёртар буд. ӯ рӯз ма нисфша пухта гирифта будаму бигем камтаракш мондак. ҳозир ира ма тухмқати чӣ мекунам, бирён мекунам бигем. пюре тайёр шава, пюрера қати колбаса кӯдакота тайёр карда метиём барои обедчон бигем. обедам гузашта, ҳарчи хӯрдан, магазин рафтана серам бигему. некем эмомалиҷонда ҳатман гуфтам як пюре тайёр кунам. инамихе духтаро иҷа камтар продукта харидан омадан эмомалиҷон, қати дадашу бигем аҳмадҷон. иҷа инамихе печенои чӣ харидан, детский бигем печенои хушрӯ харидиянд. иҷа бо михе печено ҳар намуд, колбаса, продукта камтар бигем. иҷа зубной паста, макарон. макарон беҳад ба мо махбул шид духтаро. чӣ шид, шӯрбода хушрӯвай ҳам. баъд скушони молоко гирифтанд. скушони молокоро бисёр аҳмадҷонда маска мекунам дар хлеб, нонда. баъд камтар скушони молоко мекунам, мехӯрад, дӯст медора аҳмадҷонам. анам хеле орд истифодаем барам духтаро. ҳамин орд беҳад барои ма маҳқулай бигем. бринҷа бисёр барои ширбиринҷон истифодаем барам, бринҷи хушрӯвай. баъд шакар гирифтиянд, орд, тухм, гӯшт гирифтиянд, шир ҳатман, бешир бояд ҳар саҳар шир боша, барои чӣ ки мепазем. макарон. намехе духтаро камтар харид бигем. ба картошка гирифтиянд. бовар кунед духтаро, ҳамин картошкаро пӯст мекунӣ, дарунаш бисёр пӯсидагия пӯст мекунӣ, камтарак мешавад. ҷобаҷо мекунам шумо.
Второй нахи пюре марам тайёр шид. Галкара манам хи пухта гирифтам. Хи гирифтам духтаро пухтамша. У карад чихали ки дида будин ма тухмда орд ҳамроҳ накарда будам. Шумо гуфте ки орд ҳамроҳ ку. Диге ман хи пухта гирифтамша бу иҷа куда камтар пюре гирифтам. Камаки бардоштам барои чӣ ки серан чени мехӯрдагишону калбаса брида мондам. Ҳозир мешинам бачаҷону мехӯранд. Ина мехе духтаро. Духтаро иҷа аҳмадҷони ма пластилин қад чизе сохтистай дидин. Чӣ хеле мекунан? Тоза мекунӣ бо ҳам хеле ҳар рӯз и бояд ячи бисӯзан. Аҳмадҷон. Маҳқулайта сохтан? Наконец-то молиться золотой свет. Молодец. Наверное, вот так называется свет золотой. Намехи ба дасташ месӯза ҳарчи, а? Бо курчича дорам. Бо курчича. Намехи тоза мекунӣ бо меоӣ ки бо ҳам мехелай. Вале бояд Аҳмадҷон Эмомалиҷон гузашта Эмомалиҷонам намехе мекунад. Пеш телевизор мебаранд, пеш телевизора тоза мекунӣ ки бо исм меоранд. Майли. Чӣ гуфтанӣ будам? Духтаро гуфтам ки чира камтар дар бораи чӣ гап занам. Дар комментария нависиянд ки каналтро намефурӯшен ё ин ки мефурӯшен. Гуфтам ман ҳамин гапда ҳайрон шудам. Бигӯен камтарак қаҳр мам кард. Бисёр небу камтарак бигем. Ман ягон бор дар ягон видеом нагуфтам ки ман каналам мефурӯшам ё ки фурӯхтаниам. Барои ҳамин чӣ гуфтанӣ будам? Духтаро ки ма канала бигем накушодем ки бо бифурӯшем. Агар канали мо пешам нарафта боша ҳозир ки мумкин ки ягон вақт мухлиси хича пайдо кунад. Бигем ки канал Аймурам нестай. Соҳиби канали ними Аҳмадҷонай. Аҳмадҷон чӣ гуфтанӣ будам? Барои ҳамо хеле гапҳоро бигем ки нанависен ки каналтона мефурӯшен ё ин ки фурӯхтанен. Мо и канала бигем ки ба як ҳавасо барои ба як орзу бигем ки кушодем. И тамоман як темаи дигаҳай бигем. Дар бораи и канала барои Аҳмадҷон кушодем. Барои бачаҷоно ки ман бачаҷонро як рӯзи хурсандӣ монад. Як рӯзи мисол ҳозир майдаҳан видео кунем партоем. Як рӯзи хурсандӣ монад видео карда партоем ки пага калон шаванд ҳамин рӯзора бинанд. Яхе вақте мешавад ки ман ҳамин видеои яксола гузаштагимона тамошо мекунам. Аҳмадҷон майдаҳай чӣ хел футбол меравад. Эмомалиҷон оли яксола нестай дар уҷа. Чӣ хел бигӯм? Хурсанд мешавам тамошо мекунам. Барои ҳамин дӯстон бигем духтаро ки мо каналмона ҳеҷ вақт фурӯхтанӣ нестем. Дар планам нестай. Намефурӯшмам. Агар ки пешам нарава канали мо ҳамин хел места. Бигем ки худо хоста боша агар ягон вақт пеш мерам мухлиси хича пайдо мекунам. Ба хости худованд ба дастгирии шумо бигем. Ман гуфтам ки камтарак дар ҳамин бора гап занам барои чӣ ки ҳамин чанд кас навистад? 2 кас 3 кас буд ҳамин савола додае ки каналтона. Ман худам ҳайрон шудам. Барои намехе духтаро мо канала ҳеҷ вақт дар планмон нестай ки бифурӯшем ё ки дар фикрмонам наёмадае ки ё ки барои ягон чизи дига кушода бошем. Фақат ки ба ҳамин хотир кушодем ки бачаҷонро видео кунему. Як рӯзи хурсандӣ монаву як рӯзи ними гузаштагираву партоему. Бигем канали оилавӣ. Канали мо барои ҳамо одамое ҳастанд ки дили пок доранд бигем. Ба як фикри хушрӯ медироянд. Гапҳои нағз менависанд. Канали мо бигем барои ҳамо одамое. Намехе дӯстон каме ҳам буд гап задам. Ба фикрам ки ягон гапи хато нагуфтам.
бо фикротонро нависен духтаро. Чӣ кардисти Аҳмадҷон? Строит костюм. Чӣ строит кардисти? Рыцарь. Бонусный значок кладу, а они Молодец ты у меня. а зеленый свет. Чӣ хел сохтӣ? Ба дастат сохтӣ? Оли тайёр нашида? А сначала маленький огонь букну бошит. Чӣ мекунӣ ша? Маленький это достаешь огонь накну и еще шит. Чтобы не стреляли лучники. Охе ба дасташ оли одамча месоза бачима намехи када. Болотар биги бачима на дистам охи болотар да болои бимон. Соска. Чӣ хел чиркин кадиян болои стола. Охе ба дасташ месоза одамчаҳоро. Бисёр ба дасташ кор мекуна. Дасташ месоза. Одамча ғалати. Аҳмадҷон, Что? нависиян ки каналтона мурда битиен. Метием дига удамуда. Когда пусть делать свой канал. И канал аке? Это наша. Да. И канал айхтая? Чаҷон? Да. Ай ҳаваси Аҳмадҷона мо канал кушодем ки бачаҷона фақат видео кунем. Ты телефон вместо фотографии только игра и видео. Только YouTube есть и игра. Чӣ хел бачаи мо футбол мерафтанд? Чӣ хел футбол бозӣ мекарданд? Ҳамаш ҳастаянд? Да сейчас закрыто, потому что там сейчас карантин. Да, правильно. И все надят маски, там есть охрана. Да. Оли ҳоӣ мекунам бо бачаи ман иншаллоҳ ки мераванд. Дальше мой друг придет, его зовут Дэвид. Да. Еще у меня есть сестра и брат. У меня есть, вот два брата, еще есть вон там, у меня там спит брат, и у меня есть два брата, они очень далеко живут, и еще брата, и еще есть у меня один, наверное, сестра. Да. Один сестра. Молодец. Я. Хай мегим хаҳамада. Да, пока-пока. Хай дӯстони азиз, дар ҳамиҷа бигем видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонем. Фикрҳотонро ҳатман нависен, дастгирӣ кунен. Бигем ба дастгирии шумо пеш мерем ба хости худованд. Барои ҳамаи дӯстон ҳатман фикротонро нависен то видеои оянда. Худованд нигаҳбон бошад.